Алейкум дӯстон, дар магазини мо, дар магазини Realfon телефоно потоки нав омадаги ки аз 6990 рубл сар мешаванд, плюси хеле падаркош ката. Як телефон мегири, дасти холи намера соҳиби ягон падарка чотки меша мегири мерай. Салом алейкум дӯстон, мо ҳозир барои шумо телефонҳоро абзор мекунем, телефонҳое ки дестем дар ҷа. Мо дин як телефонои Infinix Redmi 13 Pro Plus A55 абзор карда будем барои шумо. Ҳозир бошад Realme Note 50, Redmi Note 13, Spark 20, Infinix Note 40 Pro ки ҳамин телефон бисёр харидорӣ мекунанд бачаҳо. Экранаш аввалное гаштагиа ва чухоли вообще зуд дорад. 70 ватта турбозарядка дорад ва Tecno Spark 20 Pro ва акодил Starbe ва иҷа бошад Poco X6 Pro 5G 12 оперативка 512 ГБ ранги сиёҳош. Ҳозир ҳамаша барои шумо абзор карда мегзарем. Пеш аз видео бошад дар видео якта лайк мемонем, дар канал обуна шуда мемонем, дар дӯстон равон мекунем ин абзорра байрам бифаҳманд ва дар видео лайк монем хубтаракаш мақсад мо абзор кардагимон дар топ бирояд камтар хубтарак мешавад ва моро хирса мешавем видеои хуб камтар информатсиядор барои шумо гуфта гузаштан мегирем ва рафтем акоди Телефони ки арзон ай, телефони арзон байни моделҳои Realme да. Телефони Realme Note 50 ки памяти 64 ва памяти 128 га мешавад, конечно нархошон ай 7490 рубл сар мешаванд. Дар ин телефона когда мегиред дига ҳичи дар кор нестай. Просто як дар комплектацияш ҳама чиз дора. Кабел, чехол, пленка, блок питания, любой чиз дора. Просто мегири активация мекунӣ, истифода мекунӣ, плюси падаркош катиам бо. ана я бошад телефонои гуфта дагакоди 6990 рубл. Ана телефоно бошад Redmi A3 дар дри коробкаш 10 ватта бистра зарядка дорад. Дар муддати 1 соату 20 минут 30 минут да пур мекунад акоди. Да 10 ватта дорад. Дар дри коробкаш то каму зарядна қати кабелаш и 13 мегапиксел камера дорад. Фронтални камераш бошад 8 мегапиксел, 90 ГГц экранаш кор мекунад. Отпечатки палец бошад дар параи кнопкаи кишанаки телефон мешавад ва дута камера, фронтални камера 8 мегапиксел, 5000 мАч батарейка дорад. Телефон ранги сиёҳош, ранги сабзаш ва ранги кабудуш аст. Метавонед дар номерои рекламдагӣ алоқа бироеду заказ кунед ва гуфта гузашт акоди якта телефон харидорӣ мекунӣ, якта дига соҳиби падарка мешӣ. Дар дри падаркаҳо бошад наушникҳои беспроводнои, машинкаҳои универсалӣ ва дута дига телефони хали Realme Note 50 мондагием барои как сюрпризи калонашда падаркаи калонаш ҳамия. Ва акоди телефони Redmi Note 13 як бор гуфта гузар брат. Телефони Redmi Note 13 ин телефон як вақт дар мо аксия буд ва телефони Redmi Note 13 памяти 6 ба 128, 8 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад. ин телефоно нархошон аз 14,5 рубл сар мешаванд ки процессор ё игровой Snapdragon мешаванд. дар дарини коробкаш тамоми чиз дора. Чехоли сиёҳ, пленка, кабел, скрипка ва 33 ватта блоки бистрая зарядка дора ки дар байни 50 дақиқа телефонтон айнот то 100% пур мекунад. Ва телефон камераш 108 мегапиксел, отпечатки палец бошад дар болои экран, AMOLED 120 Гц экранаш кор мекунад. ин телефон бошад ба телефони Tecno Spark 20 ба ранги iPhone монанд, мақсад кор ба iPhone монанд ай. И 5000 мАч батарейка дорад. Процессор и бошад ба телефони Redmi 12 қати 1 хелай MediaTek Hello G 85, 5000 мАч батарейка. Фронтални камера бошад селфи камера, фронтални камера бошад 32 мегапиксел, основной камераш бошад 50 мегапиксел. Телефони Redmi 12 қати пашти процессор яга и арзонтарака чем ай Redmi 12 ра. 5000 мАч батарейка, отпечатки палец бошад дар ҷои кнопкаи кишанаки телефон. Дар дри коробкаш бошад 18 ватта бистра зарядка дорад ва чехол прозрачный, даруш пленка ва кабели хиша дорад. Ич ранги сафед чай Tecno Spark. Прикинь, телефона Tecno Spark 20 Pro бо цвети блу, яъне цвети хеле сафед монанд омадагиай, пашти ба iPhone 15 Pro Max монандай. Телефон хубиш дар чия ки 120 Гц кор мекунад, стереодинамика, калонкаш ҳамаи було ҳамаи поин мехонад телефона, 32 мегапиксел фронтальная камера, 120 Гц
экранш кор мекунад телефон дигар ҷои таърифш неста. ҷои зарядтак Type-C, процессорш Mediatek Helio G 99 мешавад ва нархҳои телефонҳо боша ай 15490 рубл дар магазини Real Phone сар мешаванд. дар даруни комплектатсияш тамоми чиз дора, ягон чи намехари, ягон чизи дигар накард. Просто телефонро мегири, активатсия мекунӣ, истифода кардан мегирӣ. ин бошад ин телефон ахар хто медонед чанд бор ма телефони Infinix Note 40 Pro ро абзор кардагим барои шумо. 70 Вт турбо зарядка дора, NFC поддержка мекунад, 256 гигабайт памят дора ва оперативаи 12 ва 256 тага ҳам мешавад, оперативаи 12 512 тага ҳам мешавад. метавонед заказ кунед. ранги сабзаи телефони Infinix Note 40 Pro дар коробкаш бошад, барои худаш чихоли вообще удари хиша дорад. мисол мепушонӣ бомеги как корпусай, ранги сабз шастай, ранги оранҷевӣ мешавад ва ранги сиёҳ мешавад. пай даст намемонад. дар телефон 108 мегапиксел камера дорад, фронтални камера бошад 32 мегапиксел. бисёр одамон барои чӣ харидорӣ мекунад телефон? Процессорш бақуввата, 70 Вт турбо зарядка дорад ва иҷода бошад чихоли максефдор, мақсад чӣ мегам, беспроводной зарядка мегирад 20 Вт қати ва як чизи дигар хуб дорад, экранаш аввалное. дар коробкаш бошад стеклои хиша дорад заводской. Так, телефоне ки ҳаматон дӯстдори ҳамин телефоне ва интерес бисёр мекунед. телефони Poco X6 Pro ки 12512 гига ва 8256 тага мешавад. телефон процессорш Mediatek Dimensity 8700 Ultra мешавад ки телефон барои навигатор, PUBG, футбол ва биштари игровой процессор дорад. дар любой чиз истифода кардаш метавонӣ. 64 мегапиксел камера дорад ки камераи телефони гуфтам ягонташ хеле камера надорад. ва хубиш бо дар чия ки ин бисёр телефон хуби бисёр дорад. дар даруни коробкаш кабели оригинал ва 60 Вт бистра турбо зарядка дорад ки дар байни 18-20 минут ай 0 то 100% телефонтона 100% пур мекунад. ва нархҳои телефонҳоро агар шумо фаҳмидан хоҳед, лучи телеграм канал ё ки дар рақами болои экрандаги занг занед, ай нархҳошон бохабар мешавед ва подробни информатсияро ба шумо мо мефаҳмонем. ва дар иҷа бошад Real Avia ҳастай. метавонед ай магазини Real Phone омада ай компанияи Real Avia билети арзон гирифта ба ҳама ҷо парвоз кунед. ва Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон границаан бигзарем мешавад. Акай Ҳусейн кор мекунад ба узбекӣ, ба тоҷикӣ, ба ҳама лавз хоҳӣ гап мезанад. билета просто дар WhatsApp нависӣ 923 просто дар WhatsApp алоқа мебироӣ, сурати паспорта равон кунӣ, онлайн туда билета харидорӣ карда метиҳад. агар ки дар Москва бошен, адреси мо биёен ба боваринок бо харидорӣ мекунед. адреси мо город Москва, метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зеленый, ҷо бошад магазин Real Phone, яке бо ягон аксессуар телефон дар кор шед, дар номерои мақсад WhatsApp мо алоқа бироӣ, операторро ҷавоб метад. 923 алоқа бироӣ. Акай Ҳусейн шумо дар ҷавоб дода билети арзон қатӣ ба ҳама ҷо парвоз мекунед. Саломату хонаобод бошед.